ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардем ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шуморо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумо метавонед ки дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. ва дар имза навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, Opel Caravan бо нархи арзон, Opel хетчбек аст. дӯстони азиз, ҳастаи великои фурӯшӣ бо аксия ва дастафкаш қатӣ. ҳастаи Lexus LS дӯстони азиз Lon срочно фурӯшӣ. ҳастаи Opel Astra G, Daewoo Nexi, Opel Vectra A бо нархи арзон, Daewoo Matiz, Toyota Corolla D, Leganze, яъне ки Daewoo Leganze, гурзавои Газел дӯстони азиз, ҳастаи трактори фурӯши Techil, Hyundai Staris, Hyundai Porter ва дигар мошинҳое ки аз Тоҷикистон советская мошинҳои аз территорияи Россия рӯй карданд ки бо нархҳои арзон қабул кардем ва пешкаштон мекунем. навори бениҳоят хуб ва курси имзо бошад 122 сомону 10 дирҳам. навора сар мегӯем, марҳамат, рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ Opel Astra F-8 дӯстон ки дар кузофи Caravan свети сафед срочно фурӯшӣ. соли бори 1997 сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1.6 литр, коробка, механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони мошин як дастгаштагӣ аст, срочно фурӯша бо муомилаи хуб дорад. дӯстони аз балоноша мегӯяд як 70% 80% мегӯяд. ҳастаи мотор, коробкаш, хадавои дӯстони азиз мегӯяд 100%. дӯстони азиз, фақат ки нарӯшка дӯстони азиз кор дорад, утилизатсия дорад, фақат ки ҳуҷҷатош буд шудагӣ. камбудиш кам нарӯшка якчанд ҷош кор дорад ва инчунин документашон буд шуда, утилиш ҳастай. мошин кузофуш мегӯяд тозаи баъди мошин як даст гаштагӣ. нархи мошина мегӯяд 26 000 сомон мегӯем, бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нархи мошин 26 000 сомон бо савдо дорад. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳои тиселшон, рақамҳои промой кор мекунад ва редка ватсапшон ҳам кор мекунад. редка ватсапшон кор мекунад, бисёртар промой дар рақамҳошон занг занед. нархи мошина мега 26 та мегӯем, бо муомилаи хуб мекунем. Opel Caravan 97 светои сафед. тоқа суми холи алиш намешавад. шахсоне ки мехарем, марҳамат, занг занед. мегзарем ба дуюм великои фурӯшӣ. дӯстони азиз, великои фурӯшӣ ҳастанд ки дар моҳи шарифи рамазон мегӯяд аксия кардем бо нархҳои арзон ва дастафкаш мегӯяд ройгон. ба тамоми шаҳрҳои ноҳияи Тоҷикистон азиз дастафкаш ройгон аст. дӯстони азиз, великои беӯи корейскиан, мақсад хитоӣ ё ки ягон дигар намуд нестанд, мақсад корейскиан, ҳамаи намуд размер, ҳамаи намуд мақсад дизайнш кардӣ ҳастай. ҳар як кадомашон нархҳошон настаги аст. ино дӯстони азиз, яъне беӯи наван, хеле ягон кандаги пачақа хеле вайрона нестанд. дӯстони сайзишон идеални аст. агар адресшон шаҳри Душанбе 7 километр дӯстони азиз, бозори Ховарон. хоб ин рақамҳошон монда, рақамҳои мегафон 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсап, имо, телеграм ҳама чӣ пайваст дорад. дӯстони азиз, ҳар як кадомашон нархҳошон дар рӯи экран настаги ҳастанд. нигоҳ кунед чӣ хел великои необычный аст. дӯстони азиз, спортивни, дӯстони азиз, мақсад ҳамаи намудош ҳастанд. марҳамат, шахсоне ки мехоҳед ки бо маълумоти бештар гирифтан оиди велико аксия шудаги аст, ина занг занед, бо айноми кадами мо гап занед. беҳтарин сайсияни беҳтарин велико. марҳамат, срочно занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Lexus LS Lon. дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ. соли бори 2007 сол аст ки сӯзишвориш бензинай, мотори 4.6, коробка автомата, сайсияни мошин бадурон, беҳтарин мошин, ҳолни фулай, мақсад ки 4 электропакет 14 дӯстони азиз, яъне ки давочу дорад, дар рӯхчон мекашанд, бакавеош қад мешавад, дупара рулам дӯстони азиз дорад, кожани салон, коробка автомат дӯстони азиз, мошин полни дӯстони азиз, мақсад ки фулай 4 эскамекор дӯстони азиз, яъне ки обогрев сидение дорад. 5-6 моҳи дигар ҳуҷҷа дорад, утил кардаги аст, бо мақсад ки панорама мисол люкам дорад. балонош 90% свети сафед, консолер ҳама чиз кор мекунад. мошин дӯстони азиз, Lexus LX халиҷи Lon. мошин як даст гаштаги алиши ба ягон прадо, ягон мақсад дӯстони азиз, ягон ландкрузери арзона кам боша мегӯяд, болои сум метиҳем. ин нархи мошини ҳозираи мо 65 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. рақами мошин дар шаҳри Бухтар дар рақамҳои дастшон. шахсоне ки мехарем, марҳамат, занг занед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel хетчбек аст. дӯстон ки бо нархи арзон, срочно камтар суръатош хай хиратар аст. агар шумо хоҳед, агар бо шумо навоша роҳӣ мекунад, нархи арзон кардия Opel хетчбек.
соли бори 1693 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литри коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дод. Соли аз мошин светаш сафед дискабалнои 80% ҳастаи мошин мега содай срочна фурӯшӣ. Нарша мега 19000 мега бо муомила мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи Дангара камбуди мошин аз яъне ки утил ва ҳуҷҷаташ нестад. Яъне ки ҳуҷҷаташ буштагаса утилам гузаштагӣ нестад. Ҳамин камбуди нархи мошин 19000 сомон нархи арзанда бо ҳамира мега ки муомила мекунем ки пули ҳамин утили ҳуҷҷатша мошин аз яъне муомила мекунам. Срочна фурӯшӣ мошин дар ноҳияи Дангара 19000 сомон бо савдо дорад. Свети сафед. шахсоне ки мехарен рақамҳои дастишон бологии дасти 16 кор мекунад. Рақамҳои пӯймудаш рақамҳои WhatsApp обшим ҳардушон рақамҳои соҳибшунаи оиди мошин ягон маълумот мехоҳед ягон саволи иловагӣ на маълумот занг занен ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla D ҳастаи дӯстон ки соли бори 6 2008 сол бафтим D секардаги аст. ҳамин хелатсони бухайхтон анин қадам мегирен. соли бори 6 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензина мотори 1.6 литри коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега задагӣ пуштагӣ мега надорад. коробка моторш мега 100% салонош мега тоза 3-4 моҳи дигар ҳуҷҷатам дошта ва утилизатсиям гузарондаги ҳастае. канцелари пешкаш мегад кор мекунад. коробкаш автомат задни камера монитор дорад. свети сафед мошини транзит дискабалони нав. хоб нархи мошина мегӯстон аз мегад срочнаи 78000 сомон гуфтеянд боз арзон муомила мегад мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 78000 сомон бо муомила дошта. дӯстони азиз илтимос мегад ради интерес занг назанед фақат одамои конкретна харидор. рақамош раста вавилон ва рақамои ватсапшо шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраниша аз рақамошон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Daewoo Matiz. соли бори 6 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин ҳам хел найси соҳибшон моторш 1 литри коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду. дӯстон аз мошин утил дорад. документаш 3 моҳи дига мондагӣ ҳаста. балонош 80% светакои зард. ҳай мошин акид сайстяниш на зурай на безе вай сузай мега ки ҳай карда гаштан мешавад. нарша мега 15000 мекунем бо муомила савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 3 моҳи дига ҳуҷҷат утилизатсия дӯстони азиз дорад. балонош 80% мошина 15000 сомон мега бо савдо мешавад. то қа суми холия аҳлииш намешавад. шахсоне ки мехаред рақамошо мондаги ҳастед марҳамат занг занед. аз шумо хоҳиш ки лайкҳо разали навори моро дар афқотон матлисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи грузовой газель. соли бори 6 2007 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ бензина дӯстони азиз ҳамихел наистиян коробкаш механикаи сайстани мошин мега нахадвай. хоб нашо дӯстони азиз документош ва утулиш ягон чӣ гуфтагӣ нестае бо каси даки маъқул ҳастае бо занг занед аниқада гирем. нарша мега 30000 мега бо муомилаи савдои хуб мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ дӯстони азиз. грузовой газель 2005 сол сӯзишвориш газ бензин 30000 сомон муомилаи хуб доштае. рақамҳои тесели ҳисоби мондагӣ ҳастанд. шахсоне ки мехаред занг занед ани қадамаша гиред. ва одамое ки мошинаи фурӯш дорен хона замин квартира чизе ки барои фурӯшӣ хоҳем ки реклама карданд дар рақамҳои болобуда 885 1225 ватсапи мо роҳӣ кунед мо реклама фурӯшта мегузорем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон Daewoo Leganzi. дӯстони азиз солша нагуфтиянд соли бори 6 аниқ мекунехтон сӯзишвориш газ бензина моториш 1.8 литри коробкаш механикаи сайстани мошин мега созай. дӯстони азиз мошин нарӯшка камтар кор дорад. документ мега бучтага дӯстони азиз. хоб мошин мега созай рулавоиш мега лифт дорад дӯстони азиз. мошинча мега нахадвай бо хай нашуд сумуш чақчақ мекунем мега нархи мошин 8000 сомон аст бо муомила доштае. агар дӯстони азиз хато накунам ба фикри ман ин узбекиша бо хайхтон аниқ қадам мегирен 2007 меган соҳибшон ки намедонам аниқ боша набоша ки 98 2007 бо аниқ мекунен. ин мошин дар территорияи Душанбе дӯстони азиз мошин хай нарӯшка камтар ва документша мекунем. рақамошо мондаги мегафон касе ки дар кор аст касе ки дар кор бошад. ина бо занг занед ҳамаша аниқ қада гирем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи дӯстон Hyundai Starex. чӣ хеле ки бисёр хоҳишед. соли бори 6 2000 сол ҳастае ки сӯзишвориш дӯстони азиз нагуфтем мумкин дизел бошад коробкаш механикаи сайстани мошин дӯстони азиз нахадвай. мошина мегад мотор коробкаш мега дӯстони азиз созай. ҳама дӯстони азиз чош кор мекунад хай яке нарӯшка ба фикри ман кор дорад. нархи мошин
28000 сомон аст. Боз муомила ва савдои хуб дорад. Акиломататони азиз нав астае. ҳуҷҷат мега надорад. Нархи мошин 28000 сомон бо савдо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамошон аст мегафон. Касоне ки дар кор ҳастед занг занед, маълумотҳои пурра ва аниша аз рақамҳои поён гирен срочно. Мегзарем ба даҳум трактори фурӯшӣ. Трактори фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки трактори Т40 бисёр хоҳишид. Дӯстон аз маълумотош не ки кам ҳастае срочно фурӯшия трактор Т40. Хеле ки як даст гаштаи ҳолати болнош миёна дӯстони азиз тракторча мега нахадувай. Нархша мега 34500 мегем бо савдо муомила мекунем. Мошин қарор дорад. Ин трактор қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникул дӯстоне ки дар ноҳияи дӯстии Ҷиникулда қарор доштае. 34500 бо трактор савдои хубам доштае. Рақамҳо мегафони ҳисоби шумондаги аст. Шахсоне ки мехарен оиди трактор агар маълумот хоҳем гирифтан дар рақамҳо шудан ҳамаша аниқада гирен маромат. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter як аст дӯстон ки бисёртарам Hyundai Porter хоҳишида камитара. Соли 2006-2004 сол ҳастае ки суҷфоиша нагуфтем ба фикри ман дизел ҳастае. Коробкаш механикаи сайстани мошин мега дӯстони азиз нахадвай. Мошин мегад ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия гузарондагӣ ҳастае. Вариантҳои алиширам мегад мебинем. Сумаки нархи мошин 44500 бо савдо муомила дорад. Балонош миёна дӯстони свети сафед 44500 савдо дорад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамошон аст мегафон. Шахсоне ки мехарем маромат занг занед. дӯстон аз нагуфтанам аз шахсоне ки дар навори мо мошини мақбуле ки наёфта бошед дар комментари нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. Мо дар видеоинда пешкаш мекунем. дӯстон аз лайкотон сӯста лайкҳоро занед ва навори мо дар рифиқотон поделсияш кунед. Мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexi. Соли 1995 ҳастае ки суҷфориш газ бензина мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мегад моторш мегад вагон задагӣ ҳастае. ҷавобу саволош кати якам хел нависе ҳисобшон. хоб нархи мошина мегад 8000 сомон аст. нархи ахирша без савдо нашуд утили ҳуҷҷатча ягончо гуфтагӣ неста. моторш меган ки вагонай. нархи мошин 8000 сомон қарор дорад дар ноҳияи Данғара. касоне ки дар кор бошед нар занг занед. ахири нарх аст занг занед маълумоти пурраша бо худтон гиред. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае Opel Astra F дар кузефи караван бояд тайдга срочно. соли 2006-1993 ҳастае ки суҷфориш газ бензина мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мега мотор коробкаш мегад зверай. ҳуҷҷат утил мега надорад. нархи мошин 14500 бо савдо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар территорияи Душанбе. 93 сол дӯстони азиз свети сафед 14500 бо муомила доштае. чашкош вай дора надорад наша нагуфтам дӯстони азиз. шахсоне ки мехарем рақамошон мондаги аст ҳамаша аниқ када гирем дӯстони азиз. дастгирӣ кунем дӯстони азиз. чӣ мошине ки дар кор аст дар комментари нависед пешкаштон мекунем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Astra G. соли 2006-1998 ҳастае ки суҷфориш бензина мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нашуд документош ва ҳуҷҷатош дӯстон азиз ягон чӣ гуфтагӣ нестанд. бо худтон мепурсен. нархи мошина мегад 43000 мегем. бо харид нашуд сумша муомила мекунем. мошин чӣ расход дорад нагуфта. рост ки маълумоти ҳамин мошин хела камаед. фақат нархша гуфтем 43000 сомон. мошин дар шаҳри Душанбе. рақамошон мондагӣ ҳастае. шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз касоне ки мошини фурӯшидан рӯйки реклама мекунед. касоне ки мошин ки наёфта бошед дар комментари нависед пешкаштон мекунем. хоҳиш ки лайкҳои шумо занед пешравии мо. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A. соли 2006-1991 ҳастае ки суҷфориш газ бензина мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мошин нахадо мега срочно фурӯшӣ. нархи мошин 6500 сомон. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. 90 соли мошин нахадо некид ба фикри ман утил надорад. бо худтон аниқ кардам мегирем дӯстони азиз. нархи мошин 6000 сомон дар шаҳри Кӯлоб Opel Vectra A. рақамошон мондаги аст. шахсоне ки мехарем маромат занг занед. ин ба навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи